мегӯянд барои шиновари хуб шудан худро бояд ба об партофт, то ин ки ҳамаи нозукиҳояшро эҳсос карда маҳорати хубро касб намуд. Аз ин рӯ мо омадем имрӯз ба театри давлатии русии драма ва масҳакаи ба номи Александр Сергеевич Пушкин дар шаҳри Бӯстон, то ин ки ҳунару маҳорати ҳунармандӣ яъне актёриро омӯзем аз ин ҷо. Ҳоло бошад ҳамсуҳбат мешавем бо директори ин муассиса Нарзулло Шарипов. Бори дигар дуруд устод. Шобаден, салом алейкум. Ташаккур. Ва сараввал аз даврае ки ана ҳамин театр пайдо шуд, яъне ташкил гардид, мегуфтед ба мо. Театри мо театри давлатии русии драма ва масҳакаи ба номи Александр Сергеевич Пушкин шаҳри Бӯстон моҳи декабри соли 1948 таъсис ёфтааст. Ва чӣ қадр ки маълум аст, 74 сол мешавад ки театр фаъолият мекунад. Яъне театри хеле кӯҳан аст. Бале. аз ҳамон солҳо то имрӯз бештар аз 500 зиёда аз 500 намоишнома таҳия шудааст. бисёр ҳунармандои номӣ ҳам дар ин театр кор карданд. Театри русия аст. пештар мутахассисони рус дар ин ҷо фаъолият мекарданд. мутаассифона аз солҳои 90-91 бештари онҳо чӣ карданд? Рафтанд ва имрӯз бештар дар театри ҷавонҳо кор мекунанд. ҷавонони тоҷик, шогирдои мо худ онҳоро дарёфт мекунем, меомӯзонем, тарбия мекунем ва дар саҳнаи театр барои нақш овардан ҷалб мекунем. Ва ин театрро мо гуфта метавонем, чун шумо гуфтед ки бештар ҷавонон кор мекунанд. имрӯзҳо дар боз ҳам такмил ёфтани маҳорати ҳунармандӣ, яъне актёрии ҷавонон як таҳкурсии хуб гузошта истодааст, як таконе бахшида истодааст. Ва умуман дар бораи фаъолияти ҳамин ҷавонон мегуфтед ки чӣ гуна аст, чӣ гуна фаъолият ба роҳ монда шудааст? фаъолияти имрӯзии театр хуб аст. гуфтан мумкин аст ки хуб аст. бештари чӣ қадр ки ман гуфтам, бештари ҳунармандони ҷавонон ҳастанд. мо тариқи озмунҳо, кастингҳо ҷавононро аз ҳисоби наврасон, хонандагони синфҳои болоӣ, муассисаҳои таълимотии шаҳр ва берун аз шаҳр ҷалб мекунем. марҳамат, меомӯзонем ва барои офаридани нақш чӣ қадр ки гуфтам дар саҳна ҷалб мекунем. байни ин наврасон албатта ҷавонон ва духтарони соҳиби истеъдод бисёранд. фақат онҳоро дарёфт кардан дар кор, бо онҳо машқ кардан дар кор, тамринҳо гузарондан дар кор, омӯзондан дар кор. чун аз номи ҳамин театр маълум аст ки бештар дар жанри драма ва масҳака фаъолияташ ба роҳ монда шудааст. умуман кадом намоишҳо имрӯзҳо бештар мардум талаб мекунад ва ҳамин гуна намоишҳоро шумо рӯи саҳна мегузоред? репертуари театри мо бой аст. аз ҳама жанрҳо мо таҳия мекунем, ҳам драма, ҳам масҳака, ҳам намоишҳои барои кӯдакон, албатта намоишҳои тарбиявӣ. ҳамасола мо ба нақшаи худ як намоишнома мегирем вобаста ба дар амал татбиқ намудани барномаҳои давлатӣ. масалан, соли равон мо як намоишнома вобаста ба барномаи давлатӣ оид ба зӯраворӣ дар оила бо номи «Зистан мехоҳам» таҳия намудем, ки хурсандона ин намоишнома дар фестивали аввалини вилояти Суғд бо номи «Ҳафт ситора» иштирок кард ва ҷои намоён дуюмро соҳиби гашт. яъне ин намоишномаи нав буд? намоишномаи нав буд, бале. ғайр аз ин хурсандиовар аст ки саркоргардони театри мо ҷоизаи беҳтарин кори коргардонро бозгирифт ва яке аз ҳунарпешаи мо ҷоизаи беҳтарин нақши занона. ғайр аз ин боз ҷоизаи ғайри озмунӣ таваҷҷӯҳи тамошобин ҳам насиби аҳли театри мо гашт. бароятон албатта инро муборак мегӯем ва чун барномаи мо ном дорад меомӯзем, мо метавонем айни ҳол дар яке аз саҳнаҳои шумо ки ҳамин рӯзҳо гузошта истодаед ба намоиш иштирок кунем ва як каме аз ин ҳунар ҳам огаҳӣ пайдо намоем. барои чӣ не? ҳоло ҳозир саррежиссёри театр бо ҳунармандони ҷавон тамрин гузаронда истодааст. метавонед санҷед. беҳтарин. пас меравем ва ба онҳо якҷоя кор мекунем.
якам аз мушкилоташон низ огоҳ мегардем ки дар саҳна дар назди тамошобин барои омода шудан то чӣ ҳад бояд ҳунарманд омода шавад. А теперь что? Нужно сделать, знаете что? Что? Потанцевать! Вместе! Готовы? Собираемся? Да, приготовились? Готовы? Альбин, чуть сюда вставай, чуть-чуть сюда. Вот. Ага, все. бачаҳо дуруд. инкас саркоргардони театр аълочии фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон раъно раҳматуллоева. Ташаккур. ва метавонем мо ҳоло дар рафти ҳамин тамрин иштирок кунем бо якҷоягии бачаҳо каме ҳамроҳи ҳунармандони мо. ҳунармандо бале камакак бошад ҳам омӯзем ҳамин касбро Хорошо. агар иҷозат бошад. Да, конечно, мы будем рады. Давай. Ташаккур. Марҳамат. Хорошо. Санҷид. баъд дар оғоз чӣ кор мекунем? Проходите, мы сейчас будем Ба қатори ҳунармандон работать, да. Хуб. Так, Коль, там музыка готова? Спасибо. Значит, чуть-чуть назад встаньте и будете повторять, значит, движения за вот этими, значит, артистами, хорошо? Так, Хочешь пойдем, к нам? Сунат, говори. Ну что, ребята, а теперь в честь нашей победе потанцуем, да? Повторяем движение, хорошо? Печаль прогоняй, движение повторяй. Справа, слева, мы грусть, тоску сгоняем. Всю радость и веселье зовем к себе скорее. Справа, слева, притягиваем смело. Теперь как на картинке покажем буратинку. Похлопали глазами, потопали ногами. На месте веселиться, поедем веселиться. И ручкой помахали, на ролики все встали. Едем прямо, едем влево, едем вправо и снова прямо. Встали, ловим лучик солнца, прыгаем высоко, хлопнем в ладоши звонко, вот это повезло. Танцуй вместе с нами, прыгай и зажигай, все эти танцы дружно за нами повторяй. Поедем веселиться, и ручкой помахали, на ролики все встали, едем прямо. Стоп! Значит, давайте сделаем так. Мы сейчас попробуем, значит, вам дать роли. Нужно будет всех вот наших проказников, да, заставлять повторять движения, получается. Хорошо? О, бачаҳо! ман шуморо доштам. ана акнун қасос хоҳам гирифт. ором, кани ҳама аз ҷой бархезед, вагарна ҳоло ман шуморо ҷоду хоҳам кард. Поэтому сейчас вы все будете повторять за мной. Аҳа, барои ҳамин ҳоло шумоён аз пушти ман такрор мекунед. 3 маротиба биниҳоро мекашем. Ага, вот так показываем, вот так. Сахтар, боз сахтар, боз сахтар. Ага. ва тамом. ана акнун 3 маротиба гӯшҳоро мекашем. Сахт, бо ҳарду дастон. Желательно, Бо чтобы ҳарду даст- дети это все видели, да? Это как бы говорится артистам, но смотрим, значит, это законная сцена, мы Да, должны тамошо смотреть. бинем. Да, да. 3 маротиба чашмҳоямонро калон калон мекушоем. калон калон, ана ҳамин хел, ҳа. офарин, офарин. 3 маротиба бо як пой меҷаҳем.
بالاتر باز Вы بالاتر должны справляться. Для вас это очень сложно. Вот как ты представляешь, что сорока может на одной ноге прыгать или себя за нос тянуть, допустим, да? کنی هم باز هم بلندتر پر منه خب تمام باز به خطا راست نیستیم آفرین Ну, молодец. ولی وقتی که فکر میکنم تماشابینی گرچه خردسال هم باشند خصوصا خردسال ها ذهنشان خوب است دقیق است خیلی دشوار است در نزد تماشابین نقش آفریدن و به کم و کاستگی اجرا کردن ана барои ҳамин ҳам коргардон бо ҳунармандон тамрин мегузоранд машқҳо мегузоранад як бор не саатҳо маротиба тамрин мешавад ана баъд моҳ мегузорад мумкин 1.5 моҳ мегузорад мумкин 2 моҳ мегузорад як намоишномаи ҷолиби диққат омода мешавад ана баъд пешкаши тамошобин мешавад میدونید وقتی نقش آفریدن وقتی من به این هنرمندان نظر کردم همین معلوم گردید که اینها از چی گویم قعر دل میبازند نقش ها را بسیار خوب و هرچی بیشتر کوشش میکنند معلوم است که همون نقش خود را خوبتر و بهتر اجرا نمایند میخواستم پرسان شوم که برای تکمیل اختصاص آیا به یگان شهر دیگر و یا دولت دیگر سفربر میگردن یا نه چون اینقدر خوب بازیده است дуруст аст қайд кардан зарур аст ки ба ҷавонии худ нигоҳ накарда ана ин ҳунармандо фидоӣ ҳастанд барои театри мо фидоӣ ҳастанд бовар кардан моро бовар кунондан ки мо ҳунарманд ҳастем дар ҳамин театр фаъолият мекунем ва мо маъмурият коргардони театр албатта кӯшиш мекунем ки аз байни ин ҳунармандони ҷавон беҳтаринҳоро тавсия диҳем барои таҳсил кардан ба муассисаҳои олии тахассусӣ каме пештар мо як нафар ҳунарманди ҷавони худро ба академияи фарҳанг ва санъати шаҳри челябински федератсияи россия барои таҳсил тариқи квотаи вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон фиристода будем навбаи таҳсили карда истодааст ва имсол ҳам як تصمیم گرفته بودیم یک هنرمند جوان از سنت میزرابوف مکتب میانه رو گیمنازیه رو ختم کرد و طریق کوتا خواستیم به تحصیل فرستادیم لیکن کمی متاسفانه اون دانشکده بعد مکتب میانه برای تحصیل قبول نمیکردن حالا تحصیلشان رو در همین جا ادامه دادند البته در همین جا تحصیل کرده است آموخته است لیکن یک چیز رو باید گفت که سنت از صنف ششم در تئاتر ما فعالیت میکند بهترین یعنی اینجا هنرمندان از خردسال هستند باز از چند ساله قبول میکنید من هنرمندان رو اگر استعداد داشته باشد سن سال فرق ندارد بله بهترین و هستند نفرانی که سابقه دارند در اینجا سابقه دار هستند امروز در استراحت هستند البته алочи фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон крапотина елена андреевна ки ҳамин сол аллакай мо он касро ба нафақа гусел мекунем ин хеле собиқадоронам дорем یعنی محض همون مهنت و مشقتی هر روزه و من فعالیتی هر روزه همین گونه هنرمندان سابقه دار به همین گونه یک هنرمندان جوان درس عبرت خواهد شد خب تشکر میگویم برای صحبت برای آنکه به تمرین شما وارد گردیدیم و برایتان برای کار ما صحبت را در دیگر جای ادامه خواهیم داد در برابر آنکه حالا ما دیدیم گواه شدیم و خلاصه هم کردیم امروز فعالیت هنرمندان این تئاتر خوب است ولی همین گونه برای خوب نگاه داشتن چی گویم توجه جوانان توجه خردسالان توجه من تماشابین به این تئاتر شما چیکار میکنید شاید یگان نازکیش هست بله نازکی دارد برای این بیشتر کار کردن در کار ما همه ساله 4 نمایش تهیه میکنیم و حرکت میکنیم که همه این نمایشنامه‌های نو بغیر از اون نمایشنامه‌ای که در رپرتوار است برای مخلصان خود پیش از همه مخلصان خرد خود کودکان نوجوانان برگزار نماییم هم در تالار تئاتر و هم
тариқи сафарҳои ҳунарӣ. дар толор барои кӯдакону наврасони шаҳри Бӯстон сафарҳои ҳунарӣ барои кӯдакону наврасону ноҳияҳо, шаҳрҳои вилояти Суғд. тамоми минтақаҳои Бале. Тоҷикистон. театр ки театри Русия аст, мо вақте ки мо муроҷиат мекунем ба кӯдакистонҳо ё муассисаҳои таълимотӣ, мо пешниҳод мекунем ки ҳамчун як дарси кушоди забони русӣ мо намоишноми худро муаррифӣ мекунем. беҳтарин. кӯдакон наврасон вақте ки ба толор мебиёнд ё ки мо меҳмони онҳо мешавем, ақаллан ду-се калимае ки аз ҳамин намоишнои мо барои худ қабул мекунанду ёд мегиранд, фикрам як мо ҳам саҳми худро барои омӯзондани забони русӣ мегузорем. بهترین یعنی خیلی ما از اینجا یک سبق خوبه گرفتیم از آن گونه‌ای که شما امروز طرز کار رو در اینجا براه موندید، یعنی برای همیشه گرم نگاه داشتنی صحنه این تئاتر خودی هنرمندان کوشش میکنند، تمرین میکنند، مشقت میکشند و حتما که پاداش این مشقتی آنها محبت تماشابین خواهد بود. از شما سپاس میگوییم، تشکر که وقتی خود را جدا نمودید، تشکر که اینقدر هنر را نیز به ما آموزانیدید و برای کارخواهان جایز است که برای بار اول خوب است برآمد شما سپاس و همیشه مرحمت مهمان ما باشید. تشکر برای کار موفقیت.